Ба забонам зи ватан менолам, дилам аммо ба ватан месӯзад. Бас ки ин хок надорад гунаҳе, бас ки ин об надорад гунаҳе, бас ки ин бод надорад гунаҳе, бас ки ҳар бад ки сарояд ба ватан, бадии ҳамватани ашрор аст. Гоҳ менолам аз оне, ки чаро ватанам нағмагари найранг аст, дар кафи дасти ҳақорат ранг аст, дар кафи дасти таҳорат банг аст, минбари фазлу башорат танг аст, ба сари марди ҳақиқат санг аст. Нолаам дар асари ин кор аст. Дилам аммо ба ватан месӯзад, бас ки бинам зи дусе марди ватан дар дили сарди ватан гармӣ нест, бас ки бинам зи дусе фарди ватан дар дили чоки ватан мардӣ нест, бас ки бинам зи дусе гарди ватан дар дили хоки ватан бӯи баҳор чун дили сарди ватан озор аст. Ба забонам зи ватан менолам, дилам аммо ба ватан месӯзад.